Opel Astra F, яъне ки хэтчбек. Чандай солаш? 96 солай. Объёмаш 1.6? 1.6 простой. Дар ноҳияи Фархор қарор дорад. Як капот чой мекард, як каме дидам. Ина моторш. Мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. Нарх чанд ака? 27 000 сомон. Ина марамат оз дарунша нишонтон метавон. Рақамҳо чанд ака? 905 95 74 70. Занг занед. 27 000 сомон. Балонош нава ё ки? Балонош нава. Ду тай пеш зимния, я? Алло, акчам зимния? На, марамат кунед. Мошин навбати Nissan Gefira. Солаш чанд ака? Солаш 98, объёмаш? Объёмаш 2. Нарх чанд сум ака? 18 000 сомон. Боз савдо мешавад, мумкин то 15 тара биташ. Автомата ина. Салон шам хушрӯй. Бензини холӣ, газ надорад. На қафош. Камтарай дуртар мегирем. Ин нарха 18 та гуфтем, а? Рақамҳо чанда? 2552 512. Дар ноҳияи Фархор метавонем ки занг бизанем. Ин мошини як таи дига хэтчбек, бисёр талабгорш бисёр. Рангаш сирхая, вишновский. Объёмаш 1.6 простой, 96 солай. Газ, бензин ҳамаш 100%, ягон камбудӣ надорад. Ай қафо. Ин ҳоз дарунша мебинем. Ай ба нархш меарзад. Чандиш гуфти ака? 23 000 сомон. Намарамад. Рақамҳо чанд ака? 988 26 36 занг бизанед. Не тарига Opel хэтчбек. Иш арзон ай барои шумо мошини арзон ёфтем ина. Opel хэтчбек. Солаш чанд ака? 93 солай. Рангаш кабутай, газ, бензин. Моторш модулай. 15 000 сомонӣ бо муомила дорад. Ин ҳам ҳамун рақамҳо дая? Ҳамун рақамҳое ки ҳозир хэтчбеки сирх гирифт, ҳамун рақамҳо дая. Ин газ бензин ая? Газ бензин. Занг бизанед, мошина айдас натен. Вектра солаш чанд ака? 95 солай. Объёмаш чанд? 1.6 простой ай. Чанд сумаш мегӯ ака? 14 000 сомон ай бо муомила дорай. Мошин дар ноҳияи Фархор қарор дорай. Ина бибинед. Мошинои арзонтон ёфтагим. Фақат камтар хай ремонтталабаи хай ака меҳнат мекунед, камтар. Ина дарунаш. Як нагем ки мошини арзон ёфтаи, шлақай, хеле гап нестай, ҳама ҳам бачаин зурасш мегирад. Рақамҳо чанда ака? 909 чанд? 19 17 16 909. Занг бизанед. Ин ҳам мошини фурӯши Некси бародаро. Солаш чанд ака? 94 солай. Объёмаш чанда? 1.6 инжектора ё ки простой? Простой ай. Бензин газа ё ки? Ҳар душа дорад. Газ, бензин ясула уҷад. Мошина ай куҷо ака? Данғара. Данғара. На дарун шабинем. Ина салонаш. Ира чанд мегӯй бадака? 14 бо савдо мешавад. 14000 сомон бо савдо мешавад. Рақамҳо чанд ака? Я рақаме ки кор кунам. 904 904 43 38 36 занг бизанед ина бародаро. Некси нормальный. Ина Opel Vita меган ира ба қавли хаданок. Чанд сум гуфти ира ака? 20000 сомон бо савдо мешавад. Объёмаш чанда? 1.616. На солаш чанда? 1.4 объёмаш 1.4, солаш 98 96. Ина марамат кунен, мошинчаи хуб метова. Ҳам бачани сумтона ки мо навор мекунем. Ҳамия ина рақамои телефон. Ина рақамои телефон занг бизанем. Ой дурунша мегирем бо. Ин або ҳаст одамое ки танген суроғ мекунанд. Танген. Соли чанд ака? 2008. Чанд сумуш мегӯй ака? 18000 сомон. Ина дарун шав бинен. Рақамои телефон чанд ака? 918 24 34 12. Ина занг бизанед. Бо муомила дорад. Мошин дар куҷой ака? Мошин дар Кулобай. Як сола документ дорад? Як сола документа ина. Баллон мотор ҳамаш навай. Занг бизанем. Ина дур бо мебинем. Марамат кунем. Майли ака. Ай сабаби бисёр ҳамин Опелора талаб карданд ки мақсад ҳамин Опелора бигирен. Навор ҳамин полни Опел Хатчбек. Opel Hatchback солаш 1995, объёмаш 1.6 простой, газ, бензин, як сола ҳуҷҷат. Нарх чанд сум ака? 35000 сомон бо савдо мешавад. Рақамҳо чанда? 003 77 42 78 77. Занг бизанед. Мошин дар Фархор аюз ман салонша мегирам ина бо. Ина салони мошин. Ина занг бизанед бародаро, панотон ба худо. Ина дига тайга Opel Hatchback соли чанда? 93 сола, объёмаш 1.6 простой. Қурбоншаҳи дар инҷа ин худо. Ина нарша чанд гуфтӣ? 16000 сомон. То 15000 метан. Ина састаяни ша бибинед. Ина ҳамин рақамота? Ина рақамҳои телефонаш. Занг бизанед, муомилаи ништи яктон мекунад. Ина мошинои арзонтон ёфтем. Марамат кунед, вардорем мошина дига. Канали мо дар сомонаи YouTube ҳамнаво обуна шав ва аз видеоҳои нав бохабар бош.